милитсияи ноҳияи Спитамен тавонист чеҳраи дуздеро ошкор созад, ки дар як шаб 4 дорухонаро ҳадаф қарор додааст. нафари дар ҷиноят гумонбар пешсудшуда буда, баъди 2 ҳафтае ба озодӣ баромадан дар ҳолати рецидив ислом ноҳпазирии худро исбот намуд. шоми 20 ба 21 январи соли 2019 якбора 4 дорухона воқеъ дар бозори марказии ноҳияи Спитамен ҳадафи ҳаракатҳои ҷиноятӣ қарор гирифт. шахсони номаълум бо роҳи шикастани қулфи даромад ғайриқонунӣ ворди дорухона гардида, танҳо нақдинаҳои пулиро тасарруф карданд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди 2 рӯзи ҳодиса ба чирадастии дузд нуқта гузоштанд. дар гумонбарӣ ба ҷиноятҳои мазкур Шарванд Нарзиев Дустмурод Хурсандбекович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон, ки қаблан соли 2017 барои дуздӣ ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум гардидаву моҳи январи соли равон ба озодӣ баромадааст, омӯхтагӣ ба ҷиноятро такрор ва дар ҳолати рецидив дуздӣ ва суиқасд ба онро содир намудааст. ҷоиз ба таъкид аст, ки маротибаи аввал низ Дустмурод Нарзиев дар ҳамин ноҳия дуздӣ содир намуда буд. ман 3 август 2019 озод шудам аз муассисаи ослоӣ. ман ин Спитаменро нағз медонистам. ба сайли гӯш омадам, бо он такроран дуздӣ накардам. ҳар 4 дорухона дар як мавзеъ дохили бозори марказии ноҳияи Спитамен ҷойгиранд. аз 2 дорухона гумонбаршуда Нарзиев дасти холӣ набаромада аз яке 4600 сомонӣ ва аз дуюми 200 сомонӣ соҳибмулконро тасарруф кардааст. дар 2 ҳолати дигар тафтишот суиқасди дуздиро ба ӯ нисбат медиҳад, ки аз сабаби дарёфт накардани маблағи пулӣ ва ашёҳои арзишнок ҷинояти худро ба охир нарасонидааст ва зарари расонида, шикастан ва корношоям кардани қулфи дар мебошад. ҳамон рӯз бор ба доданамон дар кор буд, ба вай дору додагӣ кас наомад, ҳама инҷа вай кардам, партофта бирафтанде, набошад ин хел пула инҷа намемонем. мо касое дидам ки пул нест, инҷанда мананда 4600 сомон пул будагист, ҳамона кимки гром бирафтагӣ. сони вай кардам, милисавоя вай кардам, телефон карда ҷиғ задем. мақомоти милитсия панҷарапош набудани дорухонаҳоро, ки аз металли пластикӣ сохта шуданд, ҳамчун ҳолати мусоидаткунанда барои амалӣ гаштани нақшаи ҷиноятӣ медонад. баъди адои ҷазо ва 2 ҳафта дар озодӣ будан Дустмурод Нарзиев ҳамин шароитро ба манфиати худ истифода кардааст. аксарияти дорухонаҳо дарошон пластик бо пластик таҷҳизонида шуда, аммо панҷарапош нагардидааст. аз ин лиҳоз ба шаҳрвандоне ки мисол дуздӣ содир мекунанд, даст ба чунин кирдорҳо мезананд, осон ва қулай мебошад ки дарҳои пластикиро осон кушода даст ба ҷиноят зананд. бо бурдани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷои будубоши гумонбаршуда Дустмурод Нарзиев муайян ва дар зодгоҳаш ноҳияи Ҷайҳун дастгир гардид. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.